ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи голос мигранта мебошад ва ман ҳабибулло қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, имрӯз мо дар якчанд масъалаҳои муҳим бо шумо суҳбат мекунем. ҳатман наворо то ба охир тамошо кунед, обуна шавед ва ин наворо ҳатман ба ёри дӯстони худ паҳн кунед, то ин ки онҳо ҳам аз навори мо бохабар бошанд. якчанд нафарҳо ба ман навистанд дар вайбер, дар ватсап, суол карданд ки дӯсти азиз, барои чи дигар Кай Муҳиддин ки бо таксиҳояш мардумро ба граница мебарад, яъне ки ба сарҳад, дигар реклама намекунед? Оё ягон гапҳо шудааст? Не дӯстони азиз, ҳамааш 100% аст. баръакс Кай Муҳиддин якчанд мошинҳои нав харид, мошинҳои замонавӣ ки шуморо яъне ки роҳаттар бурда ба сарҳад биёрад. Агар касе хоҳиши рафтани сарҳад дошта бошад, ҳатман ба ин рақамҳое ки мебинед занг занед. мисли пештара шуморо нағзакак бурда, боз худо хоҳад баргардонда мебиёранд. ҳатман занг занед. аз соли 2019 якчанд намуди корҳо барои муҳоҷироне ки бо патент кор мекунанд манъ мешавад. яъне муҳоҷирон наметавонанд дар ин вилоятҳо ҳамчун Камчатка, Тверской област, Челябинской област, Сахалинской област, Воронеж ва Забайкале дигар ин корҳоро анҷом бидиҳанд. корхонаҳое ки бо истеҳсоли ширу ва маҳсулотҳои ширӣ сару кор мекунад, истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ, истеҳсоли хӯрокҳои кӯдакона, дар марказҳои гармидиҳӣ, таъмини қувваи барқ, таъмини газ ва амсоли инҳо, таъминоти маҳсулотҳои хӯрокворӣ, нӯшокӣ, ба ғайр аз кор кардан дар ошхона, ҳамчун уборшик ва пасудамойшик, таълимдиҳӣ дар мактабу донишгоҳҳо. медонед, дар ин ҷойҳо иҷозат ҳаст кор кардан, танҳо ҳамчун фарош ва боғдор, яъне садовник, кор кардан дар китобхонаҳо ва архивҳо. дар ин ҷойҳо ҳам иҷозат ҳаст, танҳо ҳамчун фарош, ронандаи автобусҳои байнишаҳрӣ, ронандаи таксӣ, истеҳсоли ҳамаи намуди маҳсулотҳои аз орд тайёр нашудагӣ ба монанди хлеб, печени, торт ва амсоли инҳо, посбонӣ, кор кардан дар боғчаҳои кӯдакона, ҳамчун мураббия ё мураббӣ, савдои табак ва алкогол, савдо ва истеҳсоли дору ба мисли кор кардан дар аптекаҳо. дӯстони азиз, ҳамаи ин намуди корҳое ки ба шумо гуфтам дар ҳамин областҳо манъ карда шудааст барои муҳоҷироне ки ба тариқи патент кору фаъолият мекунанд. барои муҳоҷирони кишварҳои узви Евразиатский таможенный союз дахл надорад, масалан ба қирғизҳо, арманиҳо. Фамилия Галстян Рустам Владикович. Шефу нормальный, здесь нормальный, все нормально. Фамилия Галстян Рустам Владикович. қазоқҳо, ин запретҳо, яъне ин манъ карданҳо дахл надорад. онҳо метавонанд озод кор кардан гиранд. ба муҳоҷирони узбеку тоҷик кор кардан мумкин аст, танҳо ҳамчун уборшик ё грузчик. чӣ тавре ки ҳамаи мо огоҳ ҳастем, вид на жительство дар Русия барои муҳоҷирон дода мешавад ба муҳлати 5 сол ва пас аз 5 сол агар муҳоҷир хоҳад, ӯро боз муҳлаташро дароз мекунад, боз барои 5 соли оянда, яъне продлит мекунад. ва ин продлит карданҳо беохир аст. агар хоҳӣ 10 бор ҳам продлит кардан мегирӣ ва ҳар маротибае ки мо муҳлаташро дароз мекунем, яъне продлит мекунем, 3500 рубл мебошад. ҳаминро ҳисоб карданд ки дар соли 2017 дар як сол ҳамин продлит карданҳо ба буҷети Русия 770 миллион рубл даромад овардааст ва ба мақсади баландтар, яъне ки зиёдтар намудани буҷаи давлат тасмим гирифтанд ки дар соли 2019 ҳамин продлит карданро ба 5000 рубл боло бардоранд, ки мувофиқи анализҳояшон дар ин сол бояд ҳамин продлит намудани вид на жительство ба Русия, ба буҷаи Русия зиёда аз 1 миллиард рубл даромад биёрад ва ин қонунро низ қабул карданд. аз соли 2019 продлит намудани вид на жительство 3500 рубл нею 5000 рубл шуд. дӯстони азиз, хабари навбатие ки ба шумо мерасонам хело хабари аҷоиб аст. ман намедонам барои чи ин мард ин корро кард ва дубора гашта боз омад, toe ки ба ҳамон дом мегӯем, ки ба ҳамон қавқон мегӯем, худро партофт. як шаҳрванди 55-солаи Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия бо иттиҳоми барқасдона оташ задани мошини корфармои собиқаш боздошт карда шуд. ин мард тобистони соли 2018 вақте ки дар як сохтмон дар шаҳри Вибр кор мекард,
бо прораби ҳамон як корхона ҷанҷол карда барои интиқом гирифтан мошини ҷипи ӯро оташ мезанад. муҳоҷири тоҷик баъди ин амал ба Тоҷикистон ферор мекунад, вале ӯро рӯзи 9 январ баъди ба Санкт Петербург баргаштанаш дастгир карданд. бар зидди ӯ парвандаи ҷиноятӣ кушода шуд ва муҳоҷири тоҷикро ба ҳабс гирифтанд. бубинед дӯстони азиз, ин кас рафта аз як заправка баъди ҷанҷолаш бо ҳамон прораб рафта аз як заправка бензин мехарад ва омада рӯи рӯшод дар рӯзи равшан дар сари рӯи он ҷип бензинро пошидаву ҷипро оташ мезанад. бисёриё ӯро мешиносанд ва ӯ фирор карда ба Тоҷикистон меравад. пас аз чанд моҳ боз ба ҳамон шаҳр гашта меояд. ӯро дар аэропорт не дӯстони азиз, ӯро дар ҳамон маҳалла як полис мешиносад, ки пас аз ҳамин ҷинояташ сабти ӯро аз наворҳои заправка, аз наворҳои ҳамон нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ гирифта будам ва бисёр полисҳо чеҳраи ӯро аллакай мешинохтанд. як полиси оддии ҳамон шаҳр ӯро дастгир кардааст. хуб, ин буд ҳамин хабарҳои мо дӯстони азиз. ин хеле соддаи бад нашавед, агар шуморо дар баъзе ҷойҳо мекобанд, намедонам, ин мард метавонист ки ба Москав биёяд, ба Екатеринбург биравад. Он дар розыск набуд, дар розыск ки всероссийский гӯем, онро фақат дар Питер мекуфтанд. ва ин як хатогии ӯ буд, ки фикр кард, ки шояд он чизе ки буд дар ҳамон тобистон буд аз байн гузашт ва ман метавонам озод рафта корамро идома додан мегирам. хуб дӯстони азиз, ин буд якчанд хабарҳое ки ба шумо расонидам. ҳатман наворҳои моро падилица кунед, то ин ки дигар дӯстони шумо огаҳ шаванд. обуна шуданро фаромӯш насозед ва дар охир ба ҳамаи шумо барори кор мехоҳам. хайр дӯстони азиз.